артиши озоди Сурия با ҳимояти нерӯҳои мусаллаҳи Туркия марзи кишвар با Туркияро аз ҳузури гурӯҳи Давлати исломӣ пок кард. расонаҳои Туркия гуфтанд акнун ошӯбгарони таҳти ҳимояти кишвар марзи 90 километрӣ дар байни маҳаллаи аҳолинишини ғарбии Азоз ва шаҳри Ҷароблусро зери назорат гирифтанд. дар ин наворҳо ки рӯзи 4 сентябр дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайдо шуданд, ҷангҳо байни ошӯбгарони артиши озоди Сурия ва ҷангҷуёни гурӯҳи Давлати исломӣ дар наздикии шаҳри назди марзии Алрай сабт шудааст. ин шаҳр дар 55 километри ғарби шаҳри Ҷароблус воқеъ аст. қабл аз ин Туркия марҳилаи дуввуми амалиёти сипари Фуротро оғоз кард ва воҳидҳои нави танкиро ба қаламрави Сурия фиристод. анкара гуфт ки сабаби вуруди нерӯҳои кишвар ба хоки Сурия пок кардани манотиқи марзӣ аз ҳузури гурӯҳи Давлати исломӣ аст. илова бар ин Туркия умедвор аст бо зери назорат гирифтани минтақаҳои марзӣ аз наздик омадани размандагони курд ки таҳти ҳимояти Амрико ҳастанд пешгирӣ мекунад. аввали моҳи август размандагони курд ба соҳили чапи дарёи Фурот рафтанд ва шаҳри Манбиҷ дар 40 километри Ҷароблусро аз дасти гурӯҳи Давлати исломӣ гирифтанд. баъд ин вазорати умури хориҷии Туркия гуфт ки дар сурати гузаштани курдҳо ба соҳили рости Фурот ҳадафи нерӯҳои Туркия қарор мегиранд. ҳукумати Сурия ва Амрико амалкардҳои Туркияро беэътиноӣ ба истиқлоли Сурия номида маҳкум карданд. курдҳо мегӯянд ҳадафи амалиёти Туркия дар Сурия на ҷангҷуёни гурӯҳи Давлати исломӣ, балки худи курдҳо ҳастанд.